ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ таҳти рақами 432 аз 25 августи соли 2020 ба тарифҳои ҳамлу нақли мусофир дар шабакаи хатсайрҳои шаҳри Душанбе тағйиру иловаҳо ворид карда шуд. ин тағйирот асосан ба корбурди кортҳои нақлиётӣ дорои тарофаҳои Нимсола ва Солона дахл дорад ки дастрас кардани он ихтиёрӣ мебошад. барои пешниҳод кардани маълумоти дақиқ ва саҳеҳ мо ба суҳбат даъват намудем Садриддин Зиёваддинов, муовини роҳбари лоиҳаи сити кортро. хуш омадед ба барнома. саломат бошед. хуб, дар оғоз мехостам қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи тарифҳои ҳамлу нақли мусофир дар шабакаҳои хатсайрҳои шаҳри Душанберо шарҳ бидиҳед. ташаккури зиёд. то 25 августи соли ҷорӣ тибқи қарори дахлдори муҳтарам раиси шаҳри Душанбе тарифҳои яъне зерин амал мекарданд. тарифҳои хушомадед, тахфифи донишҷӯ, яъне тахфифи 15% тахфиф барои тамоми шаҳрвандон новобаста аз синну сол, донишҷӯ танҳо барои донишҷӯёни макотиби олӣ ва бо мақсади боз ҳам шароити хубтар фароҳам овардан ба истифодабарандагони нақлиёти ҷамъиятии пойтахт бо ташаббуси шаҳрдорӣ тарифҳои нави Нимсола ва Солона бо категорияи хонанда, донишҷӯ ва шаҳрванд пешниҳод карда шуд ва бо қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз 25 августи соли 2020 таҳти рақами 432 ба қарори 101 аз 19 феврали соли 2018 дар бораи тарифҳои ҳамлу нақли мусофир бар дар шабакаҳои хатсайри шаҳри Душанбе тағйиротҳои дахлдор ворид карда шуд. вақте қарори раиси шаҳри Душанбе ба тасвиб расид, дар расонаҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ бо ҳар гуна сарлавҳаҳо ки нархи роҳгиро дар Душанбе баланд бардошта шуд, тарофаҳои рафту омад баланд бардошта шуд, ҳамин гуна сарлавҳаҳо ҷо гирифтанд. вақте мо ворид мешудем ба дохили хабар тамоман чизи дигар буд. масалан бароҳ мондани тарифҳои нави кортҳои нақлиётӣ. назари шумо дар ин бора чӣ гуна аст? роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокими давлати шаҳри Душанбе барои умуман сокинон ва меҳмонони пойтахт бо мақсади дастгирии иҷтимоӣ мисол ташаббусҳои ҳар хела мегирад. албатта ин ташаббуси шаҳрдорӣ буд, сарборӣ ба аҳолӣ набуд. ин чиз баръакс яъне кам кардани сарбории ҳар як истифодабаранда, яъне сарбории молиявӣ. барои тасдиқи ин гуфтаҳо чӣ гуфтан? масалан ҳозир мо мегӯем ки имтиёз аст, яъне истифода намудан аз тарофаҳои Нимсола ва Солона бо категорияи хонанда, донишҷӯ, шаҳрванд, ин аллакай як сабукӣ аст. барои тасдиқи гуфтаҳо ҳаминро мегӯям ки фарз кардем наврас дар як сол зиёда аз 300 сомонӣ хароҷоти роҳгиро дорад. ҳозир агар тарофаи солонаи хонандаро харидорӣ кунад, аллакай мешавад 200 сомонӣ, яъне 100 сомонӣ, зиёда аз 100 сомонӣ сарфа ба буҷаи оила. дуруст? тарофаи донишҷӯро мегӯем. тарофаи донишҷӯро ба ҳамин тарофаи донишҷӯ масалан тибқи маълумотҳои низом бо назардошти фақат танҳо як рӯз рафтану омадан ба ҳисоби меёна як донишҷӯ дар соли 2019 700 сомонӣ хароҷоти роҳгиро дошт. бо истифода аз тарофаи солонаи категорияи донишҷӯ метавонад бо 350 сомонӣ тарофаи бемаҳдуди солонаро харидорӣ намояд ва ҳамзамон 350 сомонӣ дигар ба буҷаи худ сарфа намояд. Яъне 50% гӯем кам мешавад. шаҳрванд низ тибқи маълумоти низом дар соли 2019 ин ҳама бо ҳисоби миёна зиёда аз 1000 сомонӣ хароҷоти роҳгиро дошт ва бо истифода аз ин тариф метавонад 500 сомонӣ корти нақлиётиро бо тарофаи бемаҳдуди солона харидорӣ намояд ва 500 сомонӣ яъне сарфаи бюҷети худ кунад. тарофаҳои нави Нимсола ва Солона ин як дастгирии иҷтимоии роҳбарияти шаҳри Душанбе мебошад. оё гирифтани кортҳои нақлиётӣ дар тарофаҳои Нимсола ва Солона ҳатмӣ аст? илова ба тарофҳои амалкунанда тарофҳои нав бароварда шуд, аз ҷониби истифодабарандагон ба таври ихтиёрӣ метавонанд харидорӣ намоянд. бо назардошти он ки муҳлати дарозро муҳлати умуман Нимсола ва Солона астай, метавонанд як маротиба маблағ гузоранд ва то ба итмом расидани муҳлат бемамоният аз нақлиёти ҷамъиятӣ истифода баранд. мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки баъзе истифодабарандагони нақлиёти ҷамъиятӣ ҳисоби корти нақлиётишон вақте ки ба итмом мерасад, дар истгоҳҳо то ҳисоби кортро
пур мекунанд, нақлиёти ҷамъиятӣ яъне меравад ва истифода аз ин тарофаҳо имкон фароҳам меоварад ки дар дилхоҳ вақт аз нақлиёти ҷамъиятӣ яъне автобус, троллейбус бемаъмуният истифода баранд. бале, монеа аз байн бардошта мешавад. ҳолатҳое ҳаста ки терминалҳо кор намекунанд бо сабабҳои гуногун, масалан ин сабабҳо шуда метавонад қувваи барқ нест дар ҳамон минтақа, яъне қувваи барқ хомӯш шудааст, ё ин ки омилҳои инсонӣ метавонад, яъне ба ҷои кортҳои нақлиётӣ, кортҳое ки барои дигар хизматрасонӣ пешбинӣ гардидааст, ба монанди кортҳои бонкӣ, амонатбонк ё дигар кортҳое ки масалан барои марказҳои забономӯзӣ пешбинӣ шудааст, дар терминалҳои худкор ворид карда мешавад аз ҷониби истифодабарандагон ва барои дигар истифодабарандагон монеа эҷод мекунад ва ҳангоми пайваст шудан ба ин тарофаҳои нав ин монеаҳо аз байн меравад, яъне истифодабаранда бемаъмуният дилхоҳ вақт метавонад аз нақлиёти ҷамъиятӣ бемаъмуният истифода барад. хуб, истифодабарандагони кортҳои нимсола ва солона чӣ хонандагон ва чӣ донишҷӯён ҳангоми истифодабарӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ чӣ имтиёз ва сабукиҳоро ба даст меоранд? хеле саволи ба маврид. Масалан, агар ки ҳам хел ҳисоб кунем ба таври оддӣ, ҳар рӯз наврас ё ки донишҷӯ ё ки шаҳрванд на кам аз 2 маротиба аз нақлиёти ҷамъиятӣ истифода мебарад, яъне аз хона баромадан, ба ҷои даргоҳӣ рафтан ва баргаштан ба хона. фарз кардем аз тарофаи наврас мегирем. тарофаи наврас танҳо барои наврасони аз 5 то 12 сола пешбинӣ шудааст ки тибқи низом зиёда аз 350 сомон дар як сол истифода бурдааст, яъне хароҷот кардааст танҳо бо назардошти як маротиба рафтану омадан ҳамин қадар. ва ҳангоме ки наврас тарифи нимсола харидорӣ мекунад, метавонад 150 сомонӣ харидорӣ кунад ё ки солона 200 сомон. вақте ки 200 сомонӣ харидорӣ кард, ба таври минималӣ 150 сомон сарфа мешавад ба буҷаи оилаи ҳамон наврас. илова бар ин бояд қайд намуд ки тибқи талаботи қонунгузории амалкунанда, яъне тарофҳои наврас чӣ хеле қайд кардем, аз 5 то 12 сола пешбинӣ шудааст. аммо барои хонандаҳое ки аз 13 сола то 18 сола гӯем то синфи 11, тибқи талаботи қонунгузорӣ имтиёзҳо пешбинӣ нагардидааст ва муроҷиати шаҳрвандон дар ин самт ҳам хеле зиёд буд ва хушбахтона шаҳрдорӣ муроҷиати шаҳрвандонро ба инобат гирифт ва бо мақсади хонаи намудани муроҷиати шаҳрвандон тарофаҳои мазкурро баровард ки метавонанд хонандагони аз 13 сола то 18 сола бемаъмуният аз тарофаи мазкур истифода баранд ки мутаносибан метавонад ба сарфаи бюҷети оилавии онҳо замина гузорад. хуб, дар ин баробар шаҳрвандон ҳам метавонанд дастрас кунанд, чун гуфтем ихтиёрӣ аст. бале, шаҳрвандон ё ки донишҷӯён, агар ки мо ба худи тарофаи донишҷӯ гузарем, умуман нигоҳ кунем, донишҷӯ дар як сол тибқи маълумоти низом зиёда аз 700 сомонӣ хароҷоти роҳгиро кардааст. мо пешниҳод кардем ки барои масалан хароҷоти роҳгиро барои донишҷӯ дар як сол метавонад корти тарофаи солона бо арзиши 350 сомонӣ харидорӣ кунад ва бемаъмуният истифода барад. тасаввур кунед, 700 сомон, яъне метавонад дар як сол 350 сомон хароҷоташро кам кунад ва ҳамзамон маблағи мазкурро барои хониш ё ки намедонам барои гирифтани китоб дигар чӣ масраф намояд. беҳтарин, масалан инам сабукӣ аст ба худи донишҷӯ. бале, сабукӣ имтиёзе аст, як баробар арзон. бале, як баробар метавонад арзон истифода баранд. албатта илова ба тарифҳои нимсола солона категории хонанда ва донишҷӯ ҳаст тарифҳои нимсола ва солонаи шаҳрванд ки шаҳрвандон низ ихтиёран метавонанд аз ин истифода намоянд. умуман тарафи мусбии ин тариф дар чист? мақсади асосии умуман шаҳрдориам ин сарфаи бюҷети оилаи сокинон ва меҳмонони пойтахт ки аз нақлиёти ҷамъиятии пойтахт истифода мебаранд ҳамин аст. тибқи маълумоти низом дар соли 2019 як шаҳрванд ба ҳисоби меорад зиёда аз 1000 сомонӣ маблағ, яъне хароҷот мекунад барои истифодаи нақлиёти ҷамъиятӣ. тарофаи мазкур имкон медиҳад ки агар ки масалан тарифҳои нимсола шаҳрванд бо харидорӣ намояд, арзиш 300 сомон, агар тарифи солона харидорӣ кунад 500 сомон, яъне метавонад дар як сол як баробар буҷаи оилавии худро сарфа кунад, яъне наздики 500 сомон метавонад аз ҳисоби хароҷоти нақлиёташ сарфа намояд ки ин ҳам умуман ҳам ҳадафи асосии шаҳрдорӣ аст ки сабукӣ ба сокинон ва меҳмонони пойтахт.
خب ترتیب دسترس کردن کارت‌های نقلیاتی در тарофаҳои нимсола و солона چگونه صورت میگیرد؟ ترتیب خریداری مثلا ضرورتی عوض نمودنی یعنی کارتی در دست خود شهروند بودن نیست. یعنی ما میتوانیم کارتی همون موجوده رو با تعریف‌های нимсола و солонаи کاتگوری خواننده دانشجو و شهروند عوض نماییم. چطور؟ مثلا برای خریداری نمودن کارتی нимсола با کاتگوری خواننده والدین خواننده رو ضرور است که اول کارتی همون موجوده رو тарофааш رو наврас намояд. баъдан агар ки аз 150 то 190 сомонӣ дар ҳисоби корт маблағгузорӣ намояд, он ба таври автоматӣ ба тарифи нимсолаи категории хонанда мегузарад. донишҷӯ бошад, ҳатман аввал тарифи худро донишҷӯ менамояд ва баъдан зиёда аз 200 сомонӣ маблағгузорӣ намояд, метавонад соҳиби тарифи нимсола бо категории донишҷӯ гардад. шаҳрвандон бошад, кортҳои мавҷуда масалан кортҳои тахфифӣ ва хушомадии худро агар ки аз 300 сомонӣ то 340 сомонӣ маблағгузорӣ намоянд, ба тарифи нимсолаи категории шаҳрванд мегузарад. агар аз 500 то 540 сомонӣ маблағгузорӣ кунанд, мегузарад ба тарифи солонаи шаҳрванд. яъне ба таври автоматӣ зарурияти яъне омадан ба дафтар хизматрасонӣ ёки ба дафтари корӣ шарт нест. не зарурият нест. чӣ тавре ки масалан кортҳои тахфифиро мо зиёда аз 50 барои дастрас намудани корти тахфифӣ зиёда аз 50 сомонӣ маблағгузорӣ мекардем, ба таври автоматӣ 15% тахфиф пешниҳод мешуд. бале инҳорам ба ҳамин тавр. танҳо барои кортҳои наврас ва донишҷӯ ҳатман тарифи аввал тарофаро ба тарофаи барои дастрас намудани тарофаи хонанда бояд тарифа наврас кунем. барои харидори намудани тарофаи донишҷӯ яъне нимсолаи донишҷӯ ёки солонаи он метавонед аввал тарифро донишҷӯ кунед ва маблағи муқарраргардидаро дар терминал ворид мекунед ва ба таври автоматӣ соҳиби ҳамон тарофа мешавед ва бемамоният аз нақлиёти ҷамъиятӣ истифода мекунад. имрӯз дар лоиҳаи ситикор чанд навъи тарофаҳо мавриди амал қарор доранд? айни ҳол ҳаст тарофаҳои хушомадед, яъне тибқи ҳамон тарифи муқарраргардидаи мақомоти марбута аз корти нақлиёти маблағ ситонда мешавад. ҳаст тарофаҳои тахфифӣ, тарофаҳои донишҷӯ, тарофаҳои наврас ва тарофаҳои ройгон ки барои шахсони тибқи талаботи хуногузории амалкунанда ҳуқуқи аз нақлиёти ҷамъиятӣ ройгон истифода бурдан пешбинӣ шудааст. ва илова бар ин ҳаст масалан тарофаҳои нави нимсола ва солона бо категории хонанда, донишҷӯ ва шаҳрванд. ду тарофаи дигар илова карда бале ду тарофаи дигар илова карда шуд ва дар муддатҳои наздик мо аллакай тарофаро дар амал татбиқ менамоем ва иловатан ба истифодабарандагон маълумоти дақиқ пешниҳод мекунем. ҳамзамон ҷиҳати гузарондани корҳои фаҳмондидеҳӣ гурӯҳи сайёр сафарбар менамоем. фарз кардем ки шаҳрванд корти нақлиёти худро ба тарофаи нимсола пайваст кард. имрӯз моҳи нӯҳуми соли 2020 аст. то охири сол масалан 6 моҳ нест. дар охири сол қатъ карда мешавад муҳлат. масалан шаҳрванд чӣ гуна метавонад муайян кунад ки аз кай пайваст шуд ва муҳлати тарофааш кай ба анҷом мерасад? бале саволи ба маврид. бояд қайд намуд ки вақте ки истифодабаранда ба тарофаи нав пайваст мешавад, мутаносибан корти нақлиёти ӯ бо рақами телефонии ӯ пайваст аст ва смс паёмак оиди шумо ба тарофаи мазкур пайваст шудан ба телефони ӯ меояд. аз санаи пайвастшавӣ яъне 6 моҳ ҳисоб карда мешавад. новбаста мо дар кадом моҳ гӯем сол қарор дорем, аз санаи пайвастшавӣ давоми 6 моҳ ҳуқуқ дорад, яъне умуман амал мекунад тарофа. тарифи солона низ ҳаме хел, яъне агар фарз кардем 1 октябр пайваст кардан, 1 октябри соли 2020 метавонанд то 1 октябри соли 2021 бемамоният истифода баранд. яъне аз рӯи ҳисоби тақвимӣ дуруст низом худаш кора бале бале ба таври автоматӣ аз рӯзи пайвастшавӣ агар нимсола бошад 6 моҳ, агар ки солона бошад 12 моҳ амал мекунад. новбаста аз кадом моҳда қарор дорем, моҳи сол гӯем қарор дорем. масалан баъзе андешаҳо мумкин пайдо шаванд ки ҳозир то охири сол масалан 3 моҳи дигар боқӣ мондааст, шояд маҳкам мешавад тарофа. бале мо як бора истемол аз 1 январ пайваст кунем. не, албатта ин чиз аллакай пешбинӣ шудааст барои истифодабарандагон, яъне дилхоҳ вақт пайваст кунанд, аз ҳамон рӯз муҳлат ба муҳлати муқаррар гардид. 6 моҳ нимсола бошад 6 моҳ, солона бошад 1 сол амал мекунад.
шумо ҳамчун масъули лоиҳаи сити корт ба мо ва тамоми тамошобинон гуфта метавонед ки масалан дар тӯли фаъолияти лоиҳа ба худи шаҳрвандон ба дигар истифодабарандагони воситаҳои нақлиёти ҷамъиятии пойтахт чӣ сабукиҳо овард, кадом мушкилиҳоро бартараф кард? албатта чӣ хеле ки аён аст, аллакай сатҳи хизматрасонӣ дар нақлиёти ҷамъиятии пойтахт ба маротиб боло рафтааст, гӯем агар хато намекунем. бештар масалан ҷангу ҷанҷол байни мусофири ронанда вобаста ба нагардонидани бақия буд. ҳамзамон дар истгоҳҳо зиёд интизор шудани умуман автобус барои ҷамъ намудани мусофирон, инчунин аз байн бурдани муносибати молиявӣ ба ронанда мусофир ва чиптачин аз байн бурда шуд ки ин худи истифодабарандагон аллакай иддао мекунанд ки барои мо хуб аст, яъне мо интизор намешавем ки кай бақияамора гирем, ё ки ҳолатҳое буд ки фарз кардем маблағи калон медоданд, бақияро фаромӯш карда мерафтанд ва агар ки гашта омада бақия мепурсиданд, чиптачин мегуфт ки ман бақияи шуморо додам. Дар инҷо аллакай нофаҳмиҳо пайдо мешуд, нофаҳмиҳои зиёд пайдо мешуд ва имрӯз истифодабарандагон бемаъмуният масалан корти нақлиётии худро бо умуман ҳисобашон пур мекунанд ва аз нақлиёти ҷамъиятӣ истифода мебаранд. Аз ронанда, аз чиптачин, умуман чиптачин аллакай нест, вобастагӣ надоранд. баъси пулҳои фарсуда аллакай аз байн рафт. Ман пули нав додам, ту ба ман пули фарсуда додӣ. лоиҳаи сити кард ҳамаи ин мушкилотҳоро аллакай тавонист аз байн барад. аз ҳама чизи асосӣ ҳадафи имрӯзаи масалан ҳукумати ҷумҳур ки тақвият додани умуман пардохти ғайринақлӣ, илова бар ин гузаштан ба иқтисодиёти рақимӣ ки дар стратегияи миллии рушд ҷумҳурии Тоҷикистон то давраи 2030 пешбинӣ шудааст ки яъне ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурро имрӯз то андозаи лоиҳаи сити кард низ дар амалинамоии ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми худро дорад. саломат бошед. чӣ таклиф пешниҳод доштед? таклифи пешниҳоди мо ба истифодабарандагони нақлиёти ҷамъиятӣ ҳамин аст ки пардохти ҳаққи рохиёро тариқи кортҳои пластикӣ анҷом додан ин барои он шахсон муфид аст, зеро ки чӣ тавре худатон медонед тамоми дунё дар ҳолати масалан паҳншавии баъзе вирусҳо ки истифодабари кортҳои пластикӣ дар умуман дар маҷмӯъ муфид аст ки истифода баранд, аз гирифтани пулҳои фарсуда аллакай умуман дурӣ ҷӯянд, яъне аз пардохтҳои нақдӣ дурӣ ҷӯянд ва омили паҳн кардани микроб, бале омили паҳн кардани вирусҳо мегардад, дурӣ ҷӯянд, зеро ки бояд мо умуман ҳамқадами замон бошем. Дар аксарият давлатҳои пешрафта агар гӯем ки зиёда аз 50-60% мумкин зиёдтар бошад, ҳама намуди пардохтҳо тариқи яъне ғайринақлӣ бароҳ монда мешавад ки ин ба иқтисодиёти давлат ва ҳамзамон ба сатҳи некуаҳволии ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон замина мегузорад. бинандаои азиз, инҷо суҳбати мо ба анҷом мерасад. умед бар он мекунем ки шумо маълумоти лозимиро ба худ дарёфт кардед ва дар корбурди зиндагӣ истифода мебаред. сарбаланду муваффақ бошед.